Рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. Офтобам паридаестай, тарафи молом омадаистам. Ҳеҷ ка нестай хонада, шавҳар ман саҳар кати гусел кардам. Ай қафои документошон рафтан. Намедонам хай чӣ қод меоянд. Саҳар рафтагишон ҳозир наомадиянд. Шаб шидестай. Кӯдакорам бурдагиянам хонаи шиносмон. Мо мерем бозӣ мекунем гуфта бурдан. Ҳой наомадиянд. Кӯдака хов кардаму гуфтам бирам як пеши молу ғулом. Барачора майдон ҳуй дода будам. Ӯро маҳкам мекунам. Ира бинед, медавам я маҳкам мекунам. Шир мондагим. Ширм гармтар шава, баъд меом иёда шир метам. Барачода метам, хайри бизичо аёчашон хӯрдагистам. Харя омадагим да ов меёрум, бо ова ҷазир мекунам. Инам хел дӯстони азиз. Барачора маҳкам кунам ки во мезанашон. Дари оғола кушодиян, ҳама моло дар дуруни оғол дами гармӣ. Ма, ма. Шапо шапа бинем. Ташна шидани сиш. Ма, биё. Биё, якташ рафта кати моло. Я барачара маҳкам накардам, натонистам кати моло биромад. Наша. Ози биёя. Биё. Биё, биё, мезананд тура. Ҷанг мешавам ки. Биё рафтем. Биё, биё. Як сатил ова ҳей дури алафадо монду. Гуфтам ай мурғобиё набинанд ки овора ҷазир кардагиям. Духтаро дар иҷа ман орзуқ мешурмозӣ, ҳам камтаракша мепазиму мондаги хамирша заморозка мекунам, морозильник мепартом то ида места. Якум бор кадестам хай заморозка ями зволаи орзуқа, хай намедонам чӣ хел меомада боша. Қариб 2 кило орда иҷа. Ҳозир ман маска меандозум. Маскара гарм намекунам, хай крошка мекунаму ширу шакару ами камтар шакар, намак андохта сода меандозум камтар, камтар дигар аз рехтил. Ами хел мешурумша. Шумо агар равған андохтанӣ бошед, равғана гарм карда андозед, дар болои орд бирезед, баъд крошка кунед, баъд ами вая ширай, овай, фарқ надорад, сметана, кефира, чизе боша, намаку ами хел шакар андохтанӣ бошед, шакар андозед. Ман ягон вақт орзуқа бешакар намекунам, фақат шакар меандозам. Ҷа маска дорам, маскаи хеле пачкои майда нестам, маскаи нахел килоякияй. Ҳозир амҷа камтар бурида давай орзуқ меандозам. Анами қа гирифтам, ҳозир крошка мекунам, бо камтар дига орд меандозам, барое ки кам нашав ордаш. Ам 2 килора полни шурида мемонем. Бинед чӣ қадр крошкаи хушрӯ шид. Дар холодильник кефир бидай, қариб 1 литр вай шидай, қариб вайрон шидай. Амура гирифта гуфтам ҳайф нашава, нимихе ҳозир намак меандозумша. Дар ҷа боша камтарак дрожжа, як иқаки дига сода, я ним қошуқ разрехтилам хе якҷоя кардам. Ҳозир дар ҳами кефир меандозем. Гуфтам шакару намак, ин хеле об шидеста, об кадеста. И дрожжу содаву разрехтила дар ҳами карсон якҷоя мекунам. Баъд кефира мерезем. Дар дуруни кефир фақат намакаю шакар. Анам хе рехтам дӯстони азиз, ҳозир боша хамирша тайёр мекунам. Боз шумода нишон медиҳем. Инам хе хамирша тайёр кардам, 4 та звола шид. Систи баъд омадагӣ нестай, сахтакай. Ҳозир ман 2 таша мегирам, морозильник да мемонам. 2 таи дигаша вай мекунам. Камтарак дам мегира, я 10 минут боре тунук карда мухпар мезанам, баъд мепазимша. Ҳар тарафшанам хе мухпар кардам. Мебинед? Ҳозир яку мебурумша. Ҳардуша рост кардам. Анам хе дароз дароз буридуму ҳозир боша мехе бараки бараки мебурем. Мехе хоҳен калонтар кунед, хоҳен майда. Равғани мо бояд ҷӯши бад набоша. Миха бирён кардистам, як қисмша бирён карда гирифтам. Миха бирён кардистам, дӯстони азиз. Бози гармай, як тахлиша бигирам. Бениҳоят ба маззаи хушрӯ меояд. Хамирам доштум, нунома рост кардам. Михай нун пухтестам, я шаштаи нун шид. Гарма какай сирхаки хушрӯ шидам. Ҳам хамир, ҳам нун пухтестам, ҳам дегчада овқот ҷӯшидестай. Бо орзуқ пухтестам. Ҳозир бо як плитаи дигара гирон кардам, насиб боша торти медовӣ мекунам. Духтаро, ина чортаи нун ма пухтам. Михай нунои калон калон мекунам. Чорташа пухтам. Ҳозир яташта хоф када, ята дигаршуно пухтам. Орзуқомам пухта шидам, бениҳоят хрустияш хушрӯ омада, ина табақчаак шид. Удузволаша мара зелингда. Насиб боша ҳами ида ҳами қай дига шава, басай ида ки майда чайда бисёрай ов авқот ҳеч ка намехӯрам, кам камага ҳар чӣ мепазем. Нимха дӯстони азиз, бо иҷода нишон тием. Вай хамири бисквит гирифта будам, медовӣ. Миха яташа пухта гирифта медовира. Миха хушрӯ омада. Ай канале ки Фатима Трибрата дидам, бениҳоят осонак. Ссылка ша мемонам, дуромада пурра нишон додагия, тамошо кунед. Ман вақт надорам, рости дӯстони азиз, ҳар ҷо ҳар ҷо кам камак шумода вай мекунем, нишон метиҳам. Рецепти пурраш дар ҳами канали Фатима ҳастай. Дуроен тамошо кунед, бениҳоят ба фикрам бисквитш мулоим хушрӯ. Дӯстони азиз, ин авора акамшон рӯй кардиянд, дар як ҷо кор мекунанд. Михай ҳавли калон дора, иҷоза додагия, мисол меагаротишта чизе ки коранамо меёра букорен меган, ҳамаша хчон коридагия. Кабачкиора бинед, кабачкиву савзиву помидор, бодринг, ҳамаи чи фраймонӣ коридагия. Зелиношунам бениҳоят калон калони хушрӯ шидагӣ, чанд боро хайвай карда. Хай навор кунен, ба мара рӯй кунед, кумарам бинем гуфта. Картошкаошон қариб гул кардиям. Инаи гулорам хучон коридагиям. Ҳамаша бигӯем ки ҳавлии урусака гул гулкорӣ кардагиям. Ман ин сол накардам агарот, инаи гулошона бинед, сабзиёшон бениҳоят хушрӯ шида. То охир навора бо мо бошед, дӯстони азиз, тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо обуна нестанд, обуна шавед, лайку комментария фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастем, беҳтарин суханҳои хуб менависед. سمت معراجش به فوق کهکشان، شیوه انسان مدار ایرانیین، او مربی او معلم او امین، حق نوشته در کناری نامی او، خیر خلقی رحمة للعالمین، خیر خلقی رحمة للعالمین. قاصدک ها می فرستم سوی او، تا نسیمی صبحانم بوی او، قرنها دورم من از عصر نبی، میتپم در اشتیاقی روی او. دوستان عزیز، یک دو комментария шуд ки шумо чӣ ба Ранги влогои молодая мама мекунен, таҳсуби вай мекунен. Дӯстони азиз, ҳар кас вай хича дора, видеои хича дора, орзу ҳаваси хича дора, ки дар каналаш чӣ бимонад, чӣ намонад. Ман таҳсуби ягон кас накардам. Ваям съёмка мекардай, молу ҳолша мепартофтай, мисол, ягон пухтупазу, ягон навигарира. Маям ҳамин хел съёмка мекунем. Вақте ки мо як канал кушода будем, бигем, молодая мама ҳозир канал кушодагӣ набуд. Нав канали вайра 6 моҳ шидагӣ, канали ма 1 солу 5 моҳ шид кушодан ма. Барои ҳамин, дӯстони азиз, ман таҳсуби ягон кас намекунам. Ростӣ, 11 моҳ пеш видеои маро тамошо кунен. Ма ами огородкориву молу ҳол ма нишон медодум, ягон гар пухтупаз мекардам, не ки влогом ӯ вақт беовоз буд, фақат музика мемондум. Баъд хеле шид, ки мисол, ами ба овоз мекунам влогома. Инем хе, дӯстони азиз, таҳсуби ягон кас накардам. Ростӣ, бисёриҳо барои канал мегӯен. Дӯстони азиз, канала ма, ростӣ, чӣ хеле пеш бурдум, чӣ хел соатоша ҷамъ кардам. Ма 10 моҳ, қариби 11 моҳ ма саат ҷамъ кардагим, эфир кардаю саат ҷамъ кардагим. Ягон блогерҳои пеш рафтада вай накардам, реклама накарда будам. Вақти саатом қариб омад, эфир накардам дига. Ами қариби 4000 омад, 3000 чанд қа буд. Баъд ма ами дута яку якбора конкурси апай Хосият да таҷмамада конкурс доштан, иштирок кардам ва влог кардан гирифтам. Баъд соатом буд шид, бо ки да мама блогер таҷичка Ситорада вайда кардам, қариби соатам ҷамъ шидан. Дига ма вай накардам, эфир накардам. Соатом ҳамиха ҷамъ шид. Гӯё ма 11 моҳда соат ҷамъ кардагиам. Баъд пурсидам, ки чанд сум гирифтена ютубтон. Ростӣ, дӯстони азиз, просмотром хай нағзай. Ҳозир ма ягон сум нагирифтам а ютуб. Ака ами 21-ма ажда дорем, хай ягон сум гузара мегузара, нагузара. Кор карда буд, ростӣ, яксаду чанд доллар кор карда буд. Номери картаро нодуруст мондем, чӣ хеле кардем, ки пул нагузашт. Пулшам хе сӯхт. Ҷа навистагие, ки мо платить кардагим, на ки моям дига қафош нашидем. Пул бигем, ки якум кор кардагиш сӯхт. Немихе, дӯстони, гӯё яксола меҳнати ма будагда, яксола меҳнатам сӯхт ами каналам. Ҳозирам ро афтода нестам, иншоалло, ки бо ай пешаи навигариё, ай пеш хай бо каналам ки пеш рафта шава, бо сумша мегирем. Инамихе, дӯстони азиз, хай яко видеои мо ай ҳами қишлоқ мешава, ай ҳами молу ҳол мешава. Молодая мамам дар қишлоқ зиндагӣ мекунад. Хай, ӯам видеои хуча дора, молу ҳолша нишон метиҳад. Хай, ака, ами ҳама якора шидан дар кор неста, ки мисол, ҳаста блогерҳои нав, занои тоҷик ҳастанд, мисол, влогошон ай дуруни хона мешава, влогошон ай ами магазинҳоро вай съёмка мекунанд. Хай, ака, мо ами кати молу ҳолмон зиндаем, ами молу ҳолмона кам кам съёмка мекунем, ягон пухтупаз мекунем, ягон уборкамонона ҳамихел нишон метиҳем. Имхе, дӯстони азиз, хай, иншаалло, ки ба дастгирии шумо то ҳамҷора расидем. Иншоалло, ки бо дастгирӣ мекунен мора, видеои нав ба нав бо мепартом. Иншоалло, ба дастгирии шумо мо пеш меравем, дӯстони.